дар шаҳри душанбе боғи ҳайвоноти наву замонавӣ бунёд мегардад. лоиҳаи ангоравии боғ аз рӯи технологияи муосир ва бо назардошти фикру андешаҳои мутахассисони байналмилалӣ аллакай таҳия гардида барои оғози корҳои сохтмонӣ нақшаи мукаммал тартиб дода шудааст. боғи ҳайвонот аз ҷумлаи иншоотест дар асоси қарор ва дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ мутобиқ ба нақшаи генералӣ дар бурриши хиёбонҳои рӯдакӣ ва ҳофизи шерозии ноҳияи исмоилӣ сомонӣ бунёд хоҳад шуд. аз рӯи лоиҳа қитъаҳои нигаҳдории ҳайвонҳо, парранда ва хазандаҳо, аз ҷумла қафас барои ҳайвонҳои хурди ваҳшӣ, қафас барои лемурҳо, қафас барои ҳайвонҳои хурди хонагӣ, қафас барои маймунҳо ва паррандаҳои нодиру дигар макони будубоши онҳо мувофиқ ба оилаашон алоҳида буда барои гаштугузори озоди ҷонварҳо ки ин низом замонавӣ мебошад шароит таъмин карда мешавад. боғи ҳайвонот дар масоҳати 13 гектар бунёд шуда барои зиёда аз 1500 ҷонвар пешбинӣ гардидааст. тибқи лоиҳа дар масоҳати 0,140 гектар биноҳои маъмурию хизматрасонӣ бунёд мегардад. 0,85 гектари дигар барои нигоҳубин ва ба намоиш гузоштани ҳайвоноти тоҷикистон, 0,46 гектар барои ҳайвонҳои хонагии минтақаи тоҷикистон, 0,70 гектар барои ҳайвоноти австралия, 0,84 гектар барои ҳайвонҳои Америка, 0,61 гектар барои ҳайвоноти Осиё ва 0,90 гектар барои ҳайвоноти Африқо пешбинӣ гардидааст. дар масоҳати 0,53 гектар кул ташкил карда мешавад. аз рӯи нақша дар ҳудуди боғи ҳайвонот 2 қаҳвахона, инчунин зоомағоза ва 2 таваққуфгоҳи рӯизаминӣ барои беш аз 130 автомобил ташкил карда мешавад. бунёд гардидани боғи ҳайвоноти замонавӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе ки сохтмонаш соли оянда оғоз мегардад, иқдомест дар рушди сайёҳии кишвар замина мегузорад.